дар саҳни майдони парчами давлатӣ ноҳияи вахш ба истиқболи 29-мин солгарди рӯзи таъсисёбии нерӯҳои мусаллаҳи кишвар бо ташаббуси роҳбарияти ҳокимияти маҳал ва иқдоми бевоситаи шӯрои иттифоқҳои касабаи кормандони соҳаи маорифи ноҳия, кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи вахш чорабинии ҳарбӣ ватандӯстӣ баргузор шуд. дар ин ҳамоиши дона собиқадорони меҳнат, ҷанговарони башардӯст даъватӣ буданд. хонандагони 17 муассисаи таълимии ноҳия бо ширкати фаъолонаи худ ба чорабинӣ шукӯҳи тоза бахшиданд ва намоиши ҷолиби ҳарбии ватандӯстиро мураттаб сохта пешниҳоди ҳозирӣ намуданд. ҷолибтарин лаҳзаҳо қадамзании низомии хонандагони синфҳои болоии муассисаҳои таълимӣ буд, ки хеле моҳирона ва бо риояи қоидаҳои хоси ҳарбии ватандӯстӣ иҷро карда шуд. аз ҷониби шӯрои собиқадорони касабаи кормандони соҳаи маорифи ноҳия ва ташаббускорон ва иштирокчиёни фаъол ҳамчун рамзи сипосу қадршиносӣ ифтихорнома тақдим карда шуд. ҷамъомади тантанавӣ бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар толори шӯъбаи маорифи ноҳия баргузор шуд. дар ин ҳамоиши дона муовини раиси ноҳия, раиси кумитаи иттифоқи касабаи кормандони соҳаи маорифи видоят, аҳли маорифи ноҳия иштирок ва суханронӣ намуданд. зикр гашт, ки пойдориву устувории ҳар як давлату миллати соҳибистиқлол аз нерӯи тавонои қувваҳои мусаллаҳ вобастагӣ дорад. тоҷикистони соҳибистиқлол низ дар замони истиқлолу озодӣ дар радифи дигар муқаддасоти миллӣ соҳиби артиши тавонои худ гардид. пӯшиданест, ки солҳои нахустини таъсисёбии нерӯҳои мусаллаҳи кишвар ба мушкилоти зиёди моддиву техникӣ рӯбарӯ шуданд. хушбахтона давоми солҳои баъдӣ бо талошу ташаббусҳои бевоситаи роҳбарияти ҳукумати мамлакат базаи моддиву техникии қувваҳои мусаллаҳи кишвар мустаҳкам гашта, сафи нерӯҳои мусаллаҳро садҳо ҷавонони фидоии ватан ва содиқу ватанпарвар пурра намуданд. тоҷикистон дар такя ба ин нерӯи боэътимод рушд мекунад ва халқи кишвар ҳаёти осуда ба сар мебаранд. ҳар яке аз иштирокдорон оид ба таърихи таъсисёбӣ, роҳи тайкардаи қувваҳои мусаллаҳи кишвар, корнамоиҳои афсарону сарбозони шуҷои ватан дар ҷодаи ҳифзи марзи кишвар, муқаддасоти миллӣ андеша ба миён оварданд. мо собиқадорони соҳаи маориф ба ташкилкунандагони ин чорабинӣ ташаккури зиёд мегӯем ва ваъда метиҳем, ки минбаъд фарзандони ноҳияи вахш, хонандагони ноҳияи вахшро дар рӯҳияи ҳарбӣ ватандӯстӣ тарбия намуда ба камол мерасонем. ба ин ҷамъомат чанде аз модарони сарбозоне, ки айни замон дар сафи нерӯҳои мусаллаҳи кишвар адои хизмат мекунанд, даъватӣ буданд ва онҳо низ бо баёни андешаҳои рӯҳбахш дар мавриди хизмати садоқатмандонаи ҷавонон дар сафи нерӯҳои мусаллаҳи кишвар баёни назар намуданд. ман ки омӯзгор ҳастам, шогирдора дар рӯҳияи ватандӯстӣ меҳампарастӣ тарбия мекунам ва фарзандои худм ҳам, агарчи модари танҳо ҳастам, лекин се писарма дар ҳамин рӯҳия тарбия кардам ва насиб боша, агар писари сеюмам тариқи маркази тестӣ унвони донишҷӯиро соҳиб нагашт, инам ба сафи қувваҳои мусаллаҳ рафта бо сари баланд хизмат мекунад. охир мо ҳар як қатраи хоки пораи хоки ватан, ҳар як қатраи оби зулоли ватана дӯст медорем ва барои ин ватан ҷонисорӣ ҳам кардан меарзад. мушарраф шудан ба номи сарбози ватан барои ҳар як ҷавонмарди асил, ватанхоҳ, меҳандӯст ва хештаншинос мояи ифтихору сарафрозӣ аст ва роҳандозӣ шудани чорабиниҳои гуногуни ҳарбии ватандӯстӣ дар самти афзун намудани муҳаббату садоқат ба ватан модар заминаи воқеӣ мегузорад.